ман духтарамро овардам то дар ин бозор ба савдо гузорам. Духтари ман хеле зебо аст. шумо барои духтаратон чӣ қадар пул мехоҳед? духтари ман хеле зебо аст ва барои ӯ ман 10,000 евро мехоҳам ва умедворам ки дар ин бозор савдо мекунам. болгария яке аз давлатҳое ки бо урфу одати аҷоиби худ оламро дар ҳайрат гузоштааст. дар болгария як қавми циганҳо ба номи калажиҳо зиндагӣ мекунанд ки мувофиқи урфу одаташон ҳар сол як маротиба бозори арӯсӣ мешавад ки ҷавонон метавонанд барои худ арӯс бихаранд. ин ярмаркаро ҷавонон бо як завқи зиёд интизорӣ мекашанд. дар ин бозор нархи духтарон хеле гарон аст, аз 2 то 10,000 евро барои як духтар. духтарҳо бошанд бо як омодагӣ хос ба ин ярмарка меоянд. либосҳои зебо ба бар мекунанд ва ба болои мошинҳо баромада рақс мекунанд. худро ба тамоми ҳастӣ нишон медиҳанд то ки қалингашон қиматтар шавад. ҷавоне ки духтари маъқулашро меёбад ва баъд падару модараш рафта бо падару модари духтар маслиҳат мекунанд. агар нархашон мувофиқ ояд, духтарро ба хонаи худ мебарад ва тӯи арӯсӣ мекунанд. бисёри ҷавонони болгария шароит надоранд то барои худ арӯс бихаранд. дар ин сурат арӯсро медузданд, ба хонаи худ бурда ба ӯ муддате зиндагӣ мекунанд. падару модари арӯс ҳам маҷбур мешавад то ки розӣ шавад. барои калажиҳо бокира будани духтар хело аҳамияти калон дорад. агар духтар бокирагиашро аз даст диҳад, дигар ба як танга ҳам намеарзад ва ба ӯ бепул ба шавҳар мебарояд. ҳукумати болгария хеле талош дорад ки урфу одати ин қавми калажиҳоро аз байн бубарад. калажиҳо ба ягон қавми дигар духтар намедиҳанд. агар ҷавон ё духтаре ки ба дигар қабила хонадор мешавад, падару модараш ӯро оқ мекунад. табибон мегӯянд ки ин урфу одати калажиҳо ба худи онҳо ва ба ҷомеа залал меорад, чунки онҳо як авлод ҳастанд ва дар бисёри ҳолатҳо аз онҳо фарзанди носолим ба дунё меояд. аврупоиҳо нигаронанд ки болгариҳо занро мисли як ашёи ночиз мефурӯшанд, аммо худи онҳо бошанд мегӯянд ба мо ин урфу одатамон маъқул аст ва мо худро ягон хел таъхирзада ҳисоб намекунем. агар ба шумо ин видео маъқул бошад, обуна шавед ва лайкро зер кунед то барои шумо боз ҳам видеоҳои ҷолибтар бигузорем. ба шумо беҳтарин рӯзҳоро таманно дорем. Thank you.